баҳси ширкатҳои мобилӣ масъалаест, ки қариб ҳамарӯза дар шабакаҳои иҷтимоӣ бармеангезад. дуруд бинандагони азиз, Далери Бодлозода ҳастам ва бо чунин як ҳодисае рӯбарӯ гардидам, ки эҳтимоли зиёд далели рӯшани он бошад, ки яке аз ширкатҳои мобилии Тоҷикистон рӯйрост ба қаллобӣ даст мезанад. ва пеш аз он ки ба баррасии масъала шурӯъ кунем, як чанд нуқтаро қайд карданиям. албатта барои як журналист баррасии масоили шахсӣ шояд ки қобили қабул набошад, вале аз он нуқтаи назар ки ин мушкили тамоми ҷомеа аст ва дигар ин ки барои ман ҳамчун як журналисти тоза ба ин роҳ қадам ниҳода, воқеан ки барои ман аз худам дида сарчашмаи иттилои мӯътамадтаре вуҷуд наметавонад дошта бошад. аз ин лиҳоз ин мавод гӯем дар шакли нисбатан касбитар ба нашр мерасад. салому алейкум дӯстони азиз. тарофаи ширкати мегафони ман ҳамун тарофаи 99 сомона мебошад. дӯстони азиз, баланс мабин 160 сомонӣ аст. чанд дақиқа пештар ҳамин 224 сомон буд. ман мефаҳмам ки вай мегабайти ман барои ин тарофа чунин аст ки шабакаҳои иҷтимоияш бепуланд, вале барои ютубу дигар шабакаҳо 10 гигабайт медиҳад аз ман, ҳамонаш тамом шудааст. вале айни ҳол чӣ хеле ки дида истодаед, интернетам хомӯш аст, вале чанд дақиқа аст ки аллакай намедонам. худатон шоҳид гашта истодаед ки пулҳои ман нобуд шуда истодаанд. боз месанҷем. 57 сомонӣ, 157 сомонӣ шуд аллакай. дар зарфи намедонам 10-15 дақиқа ҳаминҷур 224 сомонӣ буд, ҳамакнун 157 сомон шуд. боз идома медиҳем. дӯстони азиз, агар фикр кунед ки ин ягон монтаж аст, дар болои телефони ман худатон бинед ки вақт яъне рафта истодааст. соат айни ҳол 14:47 дақиқа аст. интизор мешавем мо боз. сабти экран аст. 1 дақиқа баъд боз месанҷем. 1:50. интернетамро тамоман рӯшан накардам. соат 14:50 шуд. як бори дигар балансро месанҷем. 140 сомон шуд аллакай. ба фикрам тамом, дигар ҳамун 3 дирамаш боқӣ монд. бо ҳамин сабтро ба анҷом мерасонам. ман нахостам ки инро ҳамту расонаӣ кунам ва аз ин лиҳоз аз ширкати Мегафон дархост кардам ки ҳамун ҷадвали харҷномаи маро ба ман фиристад. яъне аз рӯи он ман метавонам фаҳмам ки ман дар куҷо чӣ миқдор мегабайт сарф кардам. дигар бора дуруд бинандагони гиромӣ, чӣ тавре ки огаҳӣ пайдо кардед, ҷавобан ба дархости ман ширкати Мегафон дубора маблағи суратҳисобамро барқарор намуд ва аз ин ба чӣ хулоса омадан мумкин аст. ширкат лаҳзаи мувофиқро барои ғорат кардани пул интизор мешавад, ё намедонам системаи онҳо ҳамин гуна ҷур шудааст. яъне ин кадом лаҳза аст? лаҳзаест ки дар тарофат мегабайти тарофат ба анҷом мерасад ва чӣ тавре ки ин бо худи ман рух дод ва вақте ки мегабайти тарофат ба анҷом расид, онҳо шурӯъ мекунанд ба гирифтани маблағи суратҳисоб
ва вақте ки ба мутахассисони ин ширкат муроҷиат мекунӣ, онҳо туро бовар мекунонанд ки ин маблағ дар интернет сарф шудааст. яъне баъде ки мегабайти шумо ба анҷом расидааст, шумо интернетатонро рӯшан кардаеду аз ҳисоби маблағатон кор кардаед. воқеан ҳам агар ман шоҳид намешудам ки интернетам рӯшан несту аз суратҳисобам худ ба худ маблағ рафта истодааст, ман ҳам ба он гуфтаашон бовар мекардам ва онҳо ҳам кӯшиш карданд ки маро бовар кунонанд ки маблаға маҳз дар истифодаи интернет сарф шудааст. ва вақте ки аз онҳо дархост кардем ки ҳамун ҷадвали харҷномаи моро равон кунад, чанд рӯзе баъд ба мо паём омад ки маблағи шумо дигарбора барқарор карда шуд. бинандагони гиромӣ, вариантҳои дигари ин гуна ҳодисаҳо ки мувофиқ аст онҳоро қаллобӣ унвон диҳем, барои нашрҳои минбаъда ё рӯзи мабодо дар хазинаи мо маҳфуз мемонанд. яъне мо далелҳои дигаре ҳам дар даст дорем. ва дӯстони азиз, бо ҳамин тамом, сарбаланду саломат бошед ва як тавсия: ба рақамҳоятон то анҷомёбии муҳлати тарофа маблағи зиёдатӣ нагузаронед.